ора ба ҳамаи он корбарони азизи радио озодӣ ки ин лаҳзаҳо ба озодӣ видео канали махсуси радио озодӣ дар ютуб пайвастанд. Шалои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақту дар ҳамин дақиқаҳо дар хидмати шумо, яъне соати 10 бо вақти Прага ва соати 1 бо вақти душанбе. Ман чун ваъдагӣ дар дастам хабарҳои тоза дорам ки мехоҳам ба саҳми шумо бинандаи азиз бирасонам ва фаромӯш накунед ки баъд аз аллакай 3 соати дигар ҳамаи шумо бинандаи бениҳоят азиз ва вафодори радио озодиро дар пахши мустақими барномаи хабарии радио озодӣ мунтазир мешавам дар озодӣ видео канали махсус ки ҳоло шумо аз он ҷо моро тамошо доред. Хуб, вуруди меҳмонон ба душанбе шурӯъ аз субҳи имрӯз раҳбарони давлатҳои ҳамсуд як вориди пойтахти Тоҷикистон шуданд. Нахуст президенти Молдова ва баъди ӯ Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон омад. Владимир Путин бегоҳ ба Душанбе мерасад. Раисони ҷумҳурии нӯ кишвари узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар нишасти сарони ин созмон иштирок хоҳанд кард. Шавкат Мирзиёевро шахсан худи Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар фурудгоҳ истиқбол гирифт. Сарони ду кишвар аллакай атрофи мавзӯъҳое суҳбат намуданд. Ин кадом мавзӯъ ҳаст дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. Зимнан президенти Туркманистон на танҳо бо ҳамтоёнаш аз кишварҳои ҳамсуд сари миз дар Душанбе намешинад, балки барои мардуми кишвараш обу барқ ва газу намакро пулакӣ кард. Сар аз соли нав мардуми Туркманистон дигар имтиёзи истифодаи ройгони ин неъматҳоро нахоҳанд дошт. Бо қарори президенти нахустини ин кишвар мардум дар Туркманистон аз соли 1992 барои обу барқ ва газу намак пул намедоданд. Агар маҷбур кунанд, куштори Ленинро ҳам ба гардан мегирӣ ва ё қиссаи даҳшатноки шиканҷаи як сокини 26-солаи ноҳияи Ёвон аз сӯи мақомоти интизомӣ. Ҷавонеро ки бо иттиҳоми куштори як нафар буздошт карданд ва баъди 4 рӯз бо пайдо шудани қотили аслӣ ҷавоб доданд, нақл мекунад ки чӣ гуна дар нисбаташ шиканҷаҳои гӯшношунидро истифода карданд ва ӯ маҷбур шуд амалеро ки накардааст ба дӯш бигирад. Ин қазияро Эътилофи созмонҳои ҷамъиятии зидди шиканҷа ва беҷазоӣ пайгирӣ дорад ва таҳқиқи латукуб шудани ин сокини ноҳияи Ёвонро достонии вилояти Хатлон бар дӯш гирифтааст. Агар дар барномаи имрӯзи хабари моро ҳамроҳӣ кунед, метавонед аз забони худи қурбонии шиканҷа асли қазияро бишнавед. Омӯзгорон ба милисаҳо ҳисобот медиҳанд. Бо дастури мақомоти шаҳрдорӣ ҳар рӯзи панҷшанбе дар идораҳои пулис рӯзи мактаб эълон шудааст ва беш аз 500 корманди милиса ба 140 мактабу муассисаи таълимӣ дар Душанбе мераванд. Дар ин рӯз дар баробари омӯзгорон кормандони пулис дар дарсҳо иштирок ва раванди таълимро назорат хоҳанд кард. Онҳо инчунин мушаххас мекунанд ки давоми як ҳафта кӣ ва бо кадом сабаб дар дарс иштирок накард ва кӣ бо кӣ муноқиша дошт. Ҳамкорони мо ин мавзӯъро гирӣ карданд, аммо аксари омӯзгорон аз он нигарониянд ки бо ин баҳона дахолати милиса ба кори мактабу омӯзгор боз ҳам бештар мешавад. Хуб, бинандаи азиз, шумо ҳам метавонед ин гузоришро дар барномаи мо тамошо кунед ва ҳамзамон назару пешниҳои худро дар робита ба ҳамин мавзӯъ дар пахши мустақим барои мо бинависед. Ва акнун Шабнами Сурайё дар якҷоягӣ бо Созмони Милали Муттаҳид зидди стигма ва ё табизи афроди гирифтор ба бемории сел мубориза хоҳад бурд. бино бар качфаҳмӣ дар мавриди ин маризӣ бештари беморон водор ба он мешаванд ки гирифтор шуданашонро ба сил пинҳон намоянд. Чунин амал паёмадҳои ногувор дорад ва Шабнами Сурайё ки дар Нью-Йорк буд, дар назди нафарони баландмақом дар нишасти сатҳи баланд баромад кард ва ҳам як таронаеро ҳам иҷро намуд. Аз ҷумла бо Радиои Озодӣ ҳам суҳбат дошт Шабнами Сурайё ва назарашро дар бораи бемории сил гуфт. Шумо метавонед дар барномаи хабарӣ тафсилоти ин мавзӯъро низ бифаҳмед. Хуб, албатта бинандагони азиз, субҳи имрӯз шумо чанд саволро низ ба мо ирсол доштед. Аввал дар бораи шурӯъ шудан ё нашудани аблава бояд барои шумо бозам таъкид кунам ки хуб шурӯъ мешавад даъват ба артиш як тақрибан нимо баъд, ё ки аллакай хато кардам, узр, як ҳафта баъд, яъне шурӯъ аз 1 октябр шурӯъ мешавад ва то охири ноябр давом мекунад ва баъд аз ин мо танҳо хоҳем фаҳмид ки воқеан аблава ҷой дорад ё не.
саволи дигари шумо бозам марбут ба арзиши симкорд буд ки оё муҳоҷироне ки баъд аз 1 январ ба тоҷикистон меоянд бо кадом нарх метавонанд симкорд бигиранд? хуб, бинандагони азиз, бори дигар барои шумо ёдрас мешавам ки шумо танҳо то 1 январ ҳақ доред ки ройгон симкорд бигиред ва баъди ин агар шумо баъд аз 1 январ шумо аз Русия ба тоҷикистон омадед, дигар маҷбур мешавед ки бо 250 сомонӣ шумо симкард бихаред. хуб, баъзе аз мавзӯъҳои дигари хурдуреза ҳам ҳаст ки ман баъдан боз дар ҷараёни рӯз ва ё ин ки фардо барои шумо ба суолҳоятон посух хоҳам дод ва аз ҷумла дар робита ба лимити барқ шумо пурсидед ки мо дирӯз дар ин бора гузориш доштем. ҳам дар YouTube дар озоди видео дар канали махсуси мо дар ин бора гузориш гузошта шудааст ва ҳамчунин дар барномаи хабарӣ низ мо бо тафсил дар ин бора суҳбат карда будем. метавонед ин гузоришро шумо дар озоди видео тамошо кунед. ва хулоса, бинандагони азиз, ман шуморо бозам баъд аз 3 соати дигар дар соати 1 бо вақти Прага дар пахши мустақим ва дар барномаи хабарии радиои озодӣ мунтазир мешавам.